ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. шаби гузашта пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 289 маълум шуд ва аз ҳама маблағи зиёд Чарлз Оливера ба даст овардааст. пулҳои коркардаи Чарлз Оливера $1 млн 370 000 доллар, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Бенил Дарюш боша $910 000. пулҳои коркардаи дигар ҷангварони ин турнир бошад дар рӯи экранҳои шумо. хотиррасон мекунем ки дар турнири UFC 289 Чарлз Оливера дар охири якум раунд Бенил Дарюшро шикаст дод ва яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд. аммо ки рақиби навбатии Ислам Махачев мешавад, Дана Вайт ҷавоби аниқ надод. ҳамчунин мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес аниқ гуфта натавонист ки рақиби навбатии шогирдаш кӣ шуда метавонад. биёед суханҳои Мендесро гӯш мекунем. ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки UFC киро довталаби навбатӣ дидан мехоҳанд. аммо ман аниқ гуфта метавонам ки Ислам аз ягон муҳориба отказ намекунад. кадомеро ки ташкилот довталаб нома, Ислам бо ҳамон шахс меҷангад. ман мехостам ки рақиби навбатии мо Бенил шавад, аммо ӯ бой дод ва шахсан ман фикр мекунам ки Чарлз Оливера бо ин ғалабаи худ сазовори реванш бо Ислам шуд. ӯ дар ҳақиқат ин реваншро арзанда аст, аммо UFC дигар гуна фикр карда метавонанд. Александр Волкановский низ реванш мехоҳад ва барои мо ин чиз проблема нест. барои мо фарқ надорад ки рақиби мо кӣ мешавад: Дастин Порие, Ҷастин Гейҷи, Александр Волкановский ё ин ки Чарлз Оливера. аниқ гуфта метавонам ки рақиби навбатии Ислам яктой аз ин 4 нафар мешавад. дигар довталабонро намебинам, гуфтааст Мендес. ва дӯстон, дар ҳақиқат Махачев айни замон чанд интихоб дорад. реванш бо Волкановский, агар ки Алексей Родригесро шикаст диҳаду ба вазни сабук барояд, реванш бо Чарлз Оливера ва боз ғолиби муҳорибаи Дастин Порие ва Ҷастин Гейҷи. аммо дӯстон, агар мо ҳаққонӣ гап занем, пас айни замон як довталаби арзанда Чарлз Оливера аст. ӯ ҳамаи ҷангварони топ 5 вазни сабукро шикаст додааст ва танҳо дар муҳориба зидди Ислам шикаст хӯрд. акнун ӯ боз як довталаби хатарноки дигарро шикаст дод. барои ҳамин ман фикр мекунам ки аз ҳама зиёд Оливера арзандаи муҳорибаи унвонист. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикротонро нависен. варзигари тоҷик, ҷангвари ташкилоти UFC Муҳаммад Наимов имрӯз дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта навишт ки ба наздикӣ хабарҳо мешаванд, иншааллоҳ. ва дӯстон, аз ин суханҳои Наимов гуфта мешавад ки шояд ки ба наздикӣ ташкилоти UFC ба ӯ рақиб диҳанд, чунки дарҳол баъди дебюти худ Муҳаммад гуфт ки моҳи октябр дар Абудаби баромад кардан мехоҳад. ман муҳорибаи навбатии худро моҳи октябр дар Абудаби гузаронидан мехоҳам. вақте ки Дана Вайт маро ба назди худ даъват кард, ман ба ӯ ва ба Шон Шелби гуфтам ки дар Абудаби муҳориба гузаронидан мехоҳам ва онҳо ба ман гуфтанд ки мо ин чизро ба инобат мегирем, гуфта буд Наимов. барои ҳамин дӯстон, интизор мешавем ва умедвор мешавем ки UFC ба Муҳаммад муҳориба дар Абудаби медиҳанд. ҳамчунин ногуфта намонад ки акнун Муҳаммад Наимов дар вазни ним сабук баромад кардан мехоҳад, чунки ӯ ҷангвари вазни ним сабук аст, а дар дебюти худ бошад дар вазни сабук баромад карда буд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.